соли равон ба таҷҳизёбии нашрияи ноябӣ набзи Файзобод 90 сол пур мешавад. дар ин 90 соли фаъолияти нашрия 50 сол ба кору фаъолияти устод Ҷӯрабеки Муъмин дар ин нашрия рост меояд. 50 сол заҳмат кашидани устод, хусусан баъди солҳои 70 то ба имрӯз дар тарбияи даҳҳо шогирдон ки имрӯз дар васоити ахбори оммаи кишвар кору фаъолияти хуб доранд, хеле назаррас аст. устод Ҷӯрабеки Муъмин дар тарбияи кадрии журналистӣ хеле фаъолияти босамар доранд ва месозад бигӯем ки як мактаби эҷодии хешро омода карданд ки дар ин мактаб даҳҳо нафар қаламкашони ҷавон маҳорати хешро сайқал доданд. занак олуфтагиҳоят маро кушт, ба зебии сару поят маро кушт. ту аз наздам хиромон чун гузашти, зи сар то нохуни поят маро кушт. устод Ҷӯрабеки Муъмин барои банда аз нигоҳи шахсият як шахсияти бисёр ҳам универсалӣ ҳастанд. шахсияте ҳастанд ки дар ҳама ҷода гом гузоранд ва ҳар гоме ки мегузоранд дар он ҷода муваффақ ҳам мешаванд. бимирам дар лабони соғари ту, ману ту ҳамқадах будем, насибам мешавад кай бистари ту. ва ман ҳам ифтихор мекунам ки беш аз 30 сол боз дар паҳлӯи устод ҳамкор ҳастам, шогирд ҳастам ва имрӯз 10 соли охир вазифаи сармуҳарририи нашрияро ба ӯҳда дорам ва ҳар як он чизе ки барои мо мушкилӣ меорад бевосита аз устод пурсон мешавем. устод таърихи зиндаи агар бигӯем ки Файзобод аст, хато нахоҳем кард, зеро дар ҳама соҳа қаҳрамонҳои худро дорад. дар зарфи ин 50 соли фаъолият устод Ҷӯрабеки Муъмин ягона қаламкаш аз минтақаи водии Рашт маҳсуб меёбад ки сазовори унвони корманди шоистаи Тоҷикистон шудааст. соли 1996 буд ва дар вақти фаъолияти пурсамари эҷодӣ ва ҳамчунин беш аз 20 сол роҳбарии нашрияро аз соли шура соли 1989 то ба соли 2011 ба ӯҳда доштанд ва дар солҳои мушкилтарин ки ба воқеаҳои маълуми кишвар рост меомад, устод бисёр ҳам тавонистанд ки рӯзномаро сари вақт барои муштариён омода намоянд. ба ғайри ту зани дигар надорам, ба ишқи дигаре бовар надорам. дузандорӣ занак як рӯзи ҳашр аст, таманнои чунин маҳшар надорам. дар шеъри устод мо ҳаёти рӯзмарраро, инъикоси ҳаёти рӯзмарраро дар ҷанбаҳои нав, дар шакли нав, дар диди нав дида метавонем. занак хуби гаҳе гоҳе ту ганда, гаҳе оромию гоҳе газанда. басо кушти, басо аммо дами марг, зинав ҷон додиям бо ҳусни ханда. ва бояд бигӯям ки дар солҳои шӯравӣ низ устод бо қалами хеш обрӯи нуфузи хеле хуб доштанд ва яке аз онҳое буданд ки ҳамчун вакил дар анҷумани рӯзноманигорони собиқи иттиҳоди шӯравӣ дар шаҳри Москав соли 1990 ширкат доштанд ки ҳамагӣ дар ин анҷуман чанд нафари ба ҳисоб вакил буданд ва ин боиси ифтихори мо шогирдони Ҷӯрабеки Муъмин аст.